таи 2 рӯзи охир ба мақсади дар даври дуюми озмун иштирок намудани довталабон банки давлатии аманатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Аманатбонк дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе маблағи довталабонро қабул карда истодаанд. аз сабабе ки довталабон зиёданд филиали 05 банки давлатии аманатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Аманатбонк дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе 11 нуқтаи қабули маблағи довталабонро ташкил кардагем. дар 11 нуқтаи қабули маблағи довталабон 33 нафар корманди Аманатбонк кор карда истодаанд, ки аз ин лиҳоз таи 2 рӯзест ки мо ин маблағро қабул карда истодаем. аллакай 2000 довталабонро маблағошро қабул кардем.